салом алейкум духтаракои хушрӯ. Ҳама каса хуш омадин ба влоги имрӯза. Чӣ хеле ки медонин, влоги имрӯза аз ана ҳамин магазин сар мешавад. Курпача харӣ, сандуқ, парда, қолин, ҳамааш ҳамин хел. Лекин шумо ҳозир видеоро тамошо дорин. Аввал як таги лайк, комментария, баъдан видеоро то охир тамошо кунин. духтаракои хушрӯ, дар видеои гузашта мо гуфта будам ки Тоҷикистон рафтем барои як нияти хайр. Албатта ки шумо пай бурдем ки нияти хайр чӣ аст. Рафтем як моҳа, худо ба шукр, рафтем неми хел корубори хонаро як нима ким сразу дар кофтукови келин барои дударчам хостем ки ободш кунем. хел хулас келина ёфтем, пули хонаи қидара додем. муддати 3 ҳафта мо туя тест кардем, чунки ма бояд баргашта ба Москва меомадам. анам хел келина ёфтем, омадем қолин, курпачаҳош, сандуқ, парда ҳамаро харид кардем. дар хона тайёр кардем, тайёрӣ ба тӯй. духтаракои хушрӯ, фикротона дар комментария нависен ки чизое ки мо вибр кардем чӣ хел аст. видеое ки барои шумо кардам маҳз барои нафароне ки дар ғарибӣ ҳастем, мехоҳем ки ватани худмона, Тоҷикистони беҳтаринмона тамошо кунем. анам хел баъдан аллакай як рӯз барои тӯй монда, мо барои пешқада тӯи маърака қанди қамфит беҳад Тоҷикистон гарм ки буд, қанди қамфита дертар харид кардем, чунки да гармӣ безеб шиданаш мумкин. омадем бениҳоят хай магазинчи як зани хушмуомила, зани беҳтарине ки ба лавзи хубу меҳрубониш моро дар магазинш пешвоз гирифт. онам хел харид кардем, иҷозат гирифтам магазиншонам хел видео кардам. дар ҳоҷи шарифа ин магазин беҳад борош тозаву свежӣ. деҷа боша аллакай тӯи муборак шидистай, лекин ман иҷозат надоштам ки видеои тӯёнаро дар каналам дар ютуб монам. фақат хостам ки оши тӯёнаро дар видео монам. фикротона дар комментария нависен. деҷа боша видеои мо ба охир расидистай.